дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар душанбе намоишгоҳи байналмилалии Taj Build 2023 доир мегардад. дар вилояти Суғд масъалаи таҳкими ҳамкории Тоҷикистон ва Олмон баррасӣ гардид. қадришиносии ғолибони даври шаҳрии озмунҳои ҷумҳуриявӣ. 3 заминҷунбӣ дар Ҳероти Афғонистон дар як рӯз. бар асари обхезии бузург дар Ҳиндустон наздик 80 нафар ҳалок шуданд. дар Чин бинобар тӯъфони коину сатҳи зарди огоҳӣ идома дорад. санаҳои 12-14 октябри соли равон дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе намоишгоҳи байналмилалии Taj Build 2023 баргузор мегардад, ки дар он ширкатҳои сохтмонӣ аз 5 давлати хориҷӣ иштирок менамоянд. дар намоишгоҳи мазкур беш аз 80 ширкати сохтмонӣ аз Федератсияи Русия, ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон, Эрон, Туркия ва Тоҷикистон иштирок менамоянд. дар намоишгоҳ масолиҳи сохтмонӣ, техника, асбоб ва либосҳои махсуси сохтмонӣ, таҷҳизоти муҳандисиву иртиботӣ ва меъморӣ ба намоиш гузошта мешаванд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар вилояти Суғд масъалаи таҳкими ҳамкории дуҷонибаи Тоҷикистон ва Олмон баррасӣ гардида оид ба густариши равобити дӯстона байни роҳбарияти вилояти Суғд ва сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии федеративии Олмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон мубодилаи афкор доир гардид. дар ин хусус Амид Ховар бо истинод ба хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд хабар медиҳад. раиси вилоят иброз намуд, ки Тоҷикистон ва Олмон дар соҳаҳои гуногун ҳамкорӣ дошта, саҳми Олмон дар татбиқи лоиҳаҳои гуногун ва барои ҷомеа муфид назаррас аст. аз ҷумла нақши ҷамъияти Олмон оид ба ҳамкории байналмилалӣ дар амалишавии тарҳҳо ва гузарондани чорабиниҳои сатҳи баланд шоиста ёдоварӣ аст. дар вилояти Суғд соҳаҳои саноату кишоварзӣ рушд намуда, имконият барои амалисозии лоиҳаҳои нав фаровон аст. вилоят метавонад барои ҷалби сармоя ва ташкили корхонаҳои нав, коркарди маҳсулоти кишоварзӣ бо минтақаҳои гуногуни Олмон робита барқарор намояд. ҳамзамон ҳамасола садҳо ҳазор сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон сафар менамоянд. дар ин бахш низ метавон робитаҳоро мустаҳкам намуда барои ҷалби сайёҳон аз Олмон корҳои муҳимро амалӣ сохт. сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии федеративии Олмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз истиқболи самимӣ изҳори хушҳолӣ намуда, омодагии худро барои боз ҳам беҳтар намудани робитаҳои дӯстона баён дошт. дипломати олмонӣ зимни сафар бо якчанд минтақаҳои сайёҳиву фарҳангӣ ва корхонаҳои саноати вилояти Суғд шинос шуд. дар кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакент бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода маросими қадришиносии ғолибони даври шаҳрии озмунҳои ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст ва илм фурӯғи маърифат баргузор гардид. роҳбарияти шаҳр изҳор намуд, ки дар даври имсолаи шаҳрию вилоятии ин озмунҳо нисбат ба соли пешин шумораи бештари хонандагон, донишҷӯён ва намояндагони дигар табақаҳои шаҳр иштирок намуданд. дар вазъи тантанавӣ ба 147 нафар ғолибон ва иштирокчиёни фаъоли даври шаҳрии озмунҳои фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст ва илм фурӯғи маърифат 57 нафар омӯзгорони онҳо диплому сипосномаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр тақдим карда шуд. гуфта шуд, ки мукофотҳои пулии ғолибон тибқи тартиби муқарраршуда ба таври ғайринақдӣ пардохт карда мешавад. барномаи ҷолиби ҳунарии санъаткорон анҷомбахши маросими қадришиносии ғолибони даври шаҳрии озмунҳои ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст ва илм фурӯғи маърифат буд. дар як рӯз дар ҷануби Афғонистон рух додани паи-ҳам 3 заминларза ба қайд гирифта шуд. дар ин бора маркази сейсмологии Аврупо ва баҳри Миёназамин хабар додааст. соати 16:30 4,9 дараҷа сабт шудааст. заминларза боз дар наздикии вилояти Ҳирот 40 километри шамолтар ба амал омад. маркази заминларза дар умқи 10 километр воқеъ будааст. қаблан соати 14:46 дақиқа бо вақти маҳаллӣ заминларзаи дуюм рух дода буд ва он ҳам дар вилояти Ҳироти Афғонистон ба қайд гирифта шуд. шиддати заминларза 4,7 бал буда, маркази заминларза дар умқи 55 километр будааст. ёдовар мешавем, ки соати 11:54 дақиқа бо вақти маҳаллӣ дар вилояти Ҳирот аввалин заминларзаи бо шиддати 4,6 бал ба қайд гирифта шуд. илова бар ин, санаи 7 октябр маркази сейсмологии Аврупоӣ чанд заминларзаро дар ғарби Афғонистон бо шиддати то 6,4 бал сабт карда буд. дар ҳоли ҳозир ба иттилои мақомоти феълии Афғонистон бар асари заминҷунбиҳои ахир дар вилояти Ҳирот беш аз 2400 нафар кушта ва беш аз 1000 нафар ҷароҳат бардоштанд. иттилоъ медиҳад Спутник Тоҷикистон.
77 нафар ҳалок ва беш аз 200 нафар бар асари обхезии бузург дар шимолу шарқи Ҳиндустон бедарак шуданд. Пулуроҳҳо хароб гардида дар урдугоҳҳои муваққатӣ зиёда аз 3000 нафар қарор доранд. Обхезӣ аз сабаби обшавии кӯли яхини баландкӯҳи Лхонак, ки дар баландии беш аз 5000 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст, рух додааст. Оби зиёд ба дарёи Тиста рехта, он аз соҳилҳо баромадааст. Вазъиятро боронҳои зиёди мусонӣ низ бадтар менамоянд. Сатҳи об беш аз 6 метр баланд гардидааст. Мақомоти Ҳиндустон иттилоъ медиҳад, ки дар минтақаи обхезӣ 13 пул хароб гардида, роҳҳои зиёд шуста вайрон шуданд, ки ин ба тахлияи зарардидагон монеа эҷод менамояд. Инчунин дар минтақаи обхезӣ зиёда аз 2000 сайёҳ қарор доранд. Тибқи иттилои мақомот ба ҳаёти онҳо чизе таҳдид наменамояд. Ниёзмандон бо телефонҳои моҳворавӣ ва чизҳои зарурӣ таъмин мебошанд. Минтақаи дорои аҳолӣ на камтар аз 22000 зери об мондааст. Корҳои ҷустуҷӯӣ ва наҷотдиҳӣ идома дорад. Хабар медиҳад Амид Ховар. Маркази миллии обу ҳавошиносии ҷумҳурии мардуми Чин рӯзи душанбе ҳушдори сатҳи зардро дар робита ба тӯъфони Коину, ки интизор меравад ба минтақаҳои ҷанубии мамлакат боду боронҳои шадид оварад, тамдид намуд. Бар асари тӯъфон аз рӯзи душанбе то сешанбе дар баъзе ҷойҳои музофоти Гуандун борони сел ба амал омада. Дар баъзе минтақаҳои соҳилии Тайван, музофоти Ҷитсян, Фудсян ва Хайнан, инчунин ноҳияи мухтори Гуанси-Джоан бодҳои шадиди тӯъфонӣ мевазад. Ёдовар мешавем, ки дар чин низоми 400-ҳаи аз тӯъфон огоҳонидан мавҷуд мебошад, ки дар он сатҳи баландтарини хатар бо ранги сурх, пас аз он норанҷӣ, зард ва кабуд ишора мешавад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.